ШИНУ БИН. дар бораи филмтон гуфтем бози филм ки ба наздикӣ ба тамошобинам пешкаш мешавад дар аллакай шуд аз тариқи ютуб канал ва ба наздикӣ боз консерти устод ба шакли пурра мебарояд, шумо тамошо мекунед дар онҷо. ҳамиҷа як нафар ҳунарманд ҳамия шумо ягон бор Ana mi ҳунарманд падар шо шинос ме то имрӯзи аввал тамошо кардагим ки фикрам ки дига дар консерт банд буда таърих гувоҳ аст. даравира гуфта намешини ки шумо ҳис кардед ки ситхан чихел буд ки ман эмоция пауза дар ҳамин эмоциятон як нафари дигара нишон як нафари дигара як нафари дигара ози агар амира бигин агар ниёзи дар бораи ин гап мезанем, дар бораи унам гап мезанем. Як молодец хуш бози кардӣ хуш бози ман килам агарам ҳол тоиштан сар худ мекунам устод яъне ҳунарманде ки шуморо бозӣ карда ягон ман пурсиду надкас кардӣ ёда нем пишти ман даштадаги ман фуанамира ту бозӣ кардаги нести гуди неохи падараш розӣ шуд ва дуои хайраш дод. آمین خانه‌تان آباد زندگیتان شیرینی ана ки устод биё шинем чун ҳамин филма вақте ки ба бисёриҳо пешкаш кардем ҳамин эпизоде ки ҷавонии устода бозӣ кардаги зиёд нафарода маъқул шид кадом мебинам мега не ки ҳамун ҷавониёш ҳамин бача баъд ҷое ки ҳо суруд мехона интизори мекашам ая ишқи саркашам кайми шукадана чеда навай турма бурмаги асрорҳои паси парда. устод ин бача суроб ном дорад. Оли ягон рӯз чи мебиёрем шумо да шинос мекунем бина иша чи мегӯед нами ай пеш мегирам биро шинос кирам баъдам кунам кирам очай насима бозӣ кардаги ӯ духтарак шамсия ном дорад ҳунарманд ҳамин суроб айноми якум бор бина иша чи мегӯед ӯ паро нами як инем бадоатан яке дидем кози мо эҳсосотона дидем чи хеш мо вашинен ҳамин бина иша чи мегӯед иша بسیار خوشبختم که آینده پرافتخار خودم را روبرو ШИНУ БИН. мардум як чиро ёд бигиранд ки баҳо додани санъаткор бародаро ҳеҷ вақт майдони саҳнае ки баромад мекунем ин майдони набард нест, яъне ки гуфтемсо ринг нест иҷа касе мехона бай ба худаш мухлиси хуча дора мо ҳеҷ вақт бояд ӯра ҳеҷ вақт бай накунем пас накунем мугем ки безеб мехони роз безеб мехона хуб мехона бай якта боша дута боша мухлиси хуча дора барои ҳамин ҷаҷои ҳама рафти худаш сабки услуби худаш хати мехонанд. ана устод дар баробари ҳамин гапҳои гуфтагии шумо дар театри лотиҳам ҳунармандое ҳастанд ки фақат олиянд ва нағзанд ва яккачинанд
мо барои муваффақияти ҳар як ҳунарманде ки дар театри лоти я муваффақият пайдо мекунем, мо ҳатман сари як миз мешинем, чақчақ мекунем. Хурсанд шавед. Яъне ки ҳамо бурди ҳамон каса шумо бутонем ки ҳеҷ кинаги бурди шумо аст. Ана саломат бошед. Устод гапам давом дорад. Бале. ҳозир шумо ман киёда подозриват мекунем ки шумо аз сари масъала мегирезен, мо иҷа як чиза бояд ки исбот кунем. Ӯ ҳамин гап. Ана ки як дақиқа. Вақте ҳамира гуфтӣ, неки худат бояд ба ҳамин гап так асоснок куниву. Агар ман гирехта бошум, гирехтам. Неки агар на гирехта бошум, ман қатъи ту ҷиддӣ гап мезанам. Не, 9 ба 1 қатъи гап. 9 ба 1 дадем. Ман 9 ба 1 да. Ӯ рӯз як каса 9 каса задем. Номард будай Сангали ба гирефт. То ҷои мо фаҳмидем Суҳробҷон баъди ҳамин кинои шумо муваффақияти бениҳоят бузург пайдо кард ва дар ҷои дар гӯши шумо расид ки Сангали Мирзоев $100 ҳамин Суҳроба додад барои ҳамин нақш. Мо 2 моҳшид ҳамин одама уговорит карда наметонем ки ай ҳамун $100 мо даяр зиёфат кунам. Ҳамин гап ҳақиқат дора устод? Гапи шумо ҳақиқаташ иҷаи хеле ай. Вақте ки гапо ҳамин вақте овоза мебурояд, овоза ҳама вақт баръакс ай. Яъне ки барое ки ман ира баъди роли мара бозӣ карда, роли ман накуштамша, и бояд $100 биёра мара бута. Ира як чӣ мекунтон? И ҳазл буд? Ҳазл. Ман бисёр ҷода гуфтагем ки дар вақте ки дар Тоҷикистон сароянда аз тӯю, аз маҳфил, яъне ки зависим, урусо мегӯянд зависим, яъне ки вобаста аст. Яъне ки вай нигоҳ мекунад, кай мара тӯй мебарад, ягон суметан. Айма шумода ганда насиҳат. Ҳофиза 3 моҳи зимистон нигоҳ кунеша. Нунш битен, пулш битен, чой битен. Ай моҳи апрел усу ҳофиз 9 моҳи дига шумода хизмат мекунад. Фақат ҷамъ кунед $100. Вақте ки ино ҳамин вазифаро ба ман вобаста кардан, бениҳоят бовар кунед, ба ман як вазифаи вазнин гашт. Агар ҳамира дар карда бошед, туғри дар карда. Бениҳоят. Ту мара бити ҳозир масъала. ҳатман 5 сол минимум. саргузашти шумо бохабар шудам устодо. Ин нақшро ба ӯҳда гирифтаму иҷро намудам устод. Ман ба хулосае омадам ки ҷавониҳои шумо бениҳоят пурмасъулу хотирмон гузаштааст. Ака бовар кун ба ёд наёр ки ҷавони мара то фаҳме ку айронот отказ мекунад. Лекин як чӣ мегӯ, баъди ҳамин ҳоли ютубро омадан ин мардак ҳоли ин касора ин шӯҳратёр мешавад, ира кинода файрут мекунад, ё маҷлисода файрут мекунад. Ана айпли ҳамун гонорарҳои курмекагиш баъд ман ҳаққи хидмат мегирам. Ба шумо як ҳамин дуое ки яъне ки ба қулаҳои баланди орзуотон расед. Ман ҳамин айдаси ман чӣ мебиҳад? Айдаси ҳунарманд ҳамин ҳофиз сароянда ду чиз мебиҳад, ё гап мета, ё бай мега. Ҳамин ду чиза мара ҳама вақт метавонӣ файрот кунӣ. Ман дар хизмати шумо ҳастам. зинда бошед Аҳмад Суробҷон, раҳмат ки омадӣ. хона ҳама аҳли байта салом аз рӯи мо. яъне ки лугота дорим ада. Истифода бар нагӯем шӯх шурӯъ кардем. зинда бошед Суробҷон, азо раҳмат, хуш омадӣ. Суроб Гамназарзода ҳунарманди театри лотӣ буданд. Меҳмони мо ҳунарманди мардумӣ шаванд, арбоби ҳунар шаванд. моҳи мард буд, ҳамин наврӯзо буд. Агар не беҳад ҷои хизматам ҳамин Подмосковияда беҳад ҷои хизматам зур буд. Ман дар як клуби ҳамунҷа мо армияда мо дар части мо дед гуфтанӣ набуд. бовар кунед ӯ част на 50 та тоҷик дар як ҷо будем. бовар кунед беҳтарин ҷо буду. ҳамин одами навзан гирифтагӣ гуфтам биём хона. баъд хестам омадам, вақте озк омадам, баъд ҳамон бачаҳо ман гуфт ки ман хел омада худам касали зарпармӣ гузарондам. 45 ҳамин табобати касали зарпармӣ 45 рӯз буд. ҳол намедонам ака чанд шудааст. ҳамон вақту касе ки ҳамин зарпармӣ мешид, ҳатман ӯра 45 рӯз вай мекардан, табобат мекардан, балиса инфексион дахоб мекардан. ана ҳамун чен омадам ҳаминҷа баъд ҳамин гапа гуфтем рафтам омадам. ана ҳозир ҳамин ана чойхонаи саодат аст, ҳамин душанбе боро центрда ҳаминҷада госпитал буд, госпитали военный. اون بچه مرا آورد همونجا شینوس یک ورچی همونجا ارمینین بود. اومدم مرا همونجا کسر خای کالتا کتاش میگم. مرا همونجا کسر زرپرمین گذروندن.
ма рафтам ки яъне ки ба ин час телеграмма фиристод ки худат касали зарпарвини дар фалон госпитал номери госпитал ҳама чи қонунӣ ҳамин мара додан ман телеграммара додам дига ҳамин туи зада кутим қасм ҷамъ мекунем наврӯзиё нав заршдаги моҳи март аёхӣ якуми март ма уже душанбе дар омадам ай москва аз байн ҳамин як 15 рӯз гузаштаги буд ки норак дастам чил зиндагӣ мекунем ҳамҷода як рӯз меём ки ҳамон бача омада иштагие у вақт ҳамин яке черненка мурда дарҷиш андропов шид ҳамин учен котиби якуми централни ҳам мегӯтанд якуми ҳамин эсер омадам ки ава иштагие го ки ҳамон врач мона қапида меям проверка меқапанд агар ҳамон ҷа ман даро мерафтам ҳамон вайни час мара суд намекардам ман 2 моҳ фақат ҳамин чи гуфтам як одам гуфтам ки як справка мана тия як чи тия ҳамин хел қонун сахт шид ки даже як рӯз пеш наметан справка як одами ба ақле набуд мона дарои ақл вақте ки одам армия мемурҷанд тамоми архивта мебаранд тамоми ҳамин делата мебаранд дигар одами тоҷикистон нест 2 сол ҳамон одами ҳамонҷаи ту баъд ми бо душанбеда баъд ба қайд мегиранд та дод бо тоҷикистон мешад баъд 2 моҳ нарафтум мана баъд розизда будам всесоюзни розизда учен давра эсер буд тамоми бигем ки ҳамин эсер чанд қайса ҳама ҷода суратҳои ма задагӣ буд кофтукови ҳамин одам мекунанамида ана баъд вақте ки мара хидмате ки рафтам як одам ки агар инҷа наеста рӯз то рӯз қин мешавад хирд агар барай уҷа бо осонтар меғалтад баъд рафтам дидта ҳамин яшкои чӯбӣ буданку ҳамин моҳи май буд уже ман моҳи марту моҳи май рафтам мева гирифтен яшкои чӯбӣ мева уҷада чеснок зелен ҳамаям шӯра гирифтам ҳамин ҷинсои юспоп батникои афғони наобурмадаги ҳамои сар уже накашдаги ҳамин рафтум гуфтум ака медиром озир чӯра мебинам ҳамин қабидан ҷура сарма қоқ трошидан баъд ростигап панамҷа мо ҳаб шидем ростигап статьяям хели 247 асосан дезертирство уҷаам хели пункт а бастаги статьяи 249 пункти б уҷа написаги во время не вернувшийся с командировки с госпиталя ҳамаи расценивается как самовольное оставление части гуфтам ай 3 то 7 сола ҳабсӣ буд агар 2 сол мешид мара дизбат медоданд леки мара 3 сол суд кардам ина ҳамин гем ки ҷинояти ма ҳамин омадам ҳамун ҳофизӣ кардам ҳамун ай ҳамин рухсатӣ дер рафтам зиёда ай як моҳ то як моҳ дизбат будааст зиёда ай як моҳш уже ай 3 то 7 сола суд мешавад ба мара 3 сол буданд баъд он вақта ҳамаи ҳамин сарбозое ки дар тарафҳои россияу дар тарафҳои хориҷа агар ҳамин ҳабс мешидану суд мешиданд онҳоро ҳама ба ҷои истиқомат равон мекарданд баъд ма ҳамҷо омадам ака мекардем ин болои сари ҳамин суруда навиштам барои ҳамин завҷаи худам барои ҳамин мавҷудаи очаи ҳамин очаи насим ҳанами хел вай кадем 3 сол додам 3 сол тарки озодӣ намудам аз фироқи рӯякаш барои худ созам фидоӣ тарки озодӣ намудам аз фироқи рӯякаш умри ман бодо фидоӣ наргисиге сӯякаш тарки озодӣ намудам аз фироқи рӯякаш умри ман бодо фидоӣ наргисиге сӯякаш ишқи ту кард аз маро девонаю маҷнунизор туи ишқи ту кард аз маро девонаю маҷнунизор ҳаст ба дилам ҳаваси дидани ҷамолакам ШИНУ БИН аз падари ман устои одина мегуфтанд барои чи ки падари ман устои оҳангар буд лекин дар баробари устои оҳангариш будан бисёр хуб думбрара рубоба ғижака бисёр хуш менавохтанд ман асосан доирачи бо ҳамин ҳамроҳи падарам аввал
доира чӣ мерафтам вале як сурато будан хай ҳамаш куши доира баромада буд сурат яъни олимпиада олимпиадаи 80 хирси олимпиада дошт анам қатиро там мерафтам қатиш мерафтам и дар акс мебинаги и писари ман насимҷони ҳозир ҳоҷи насим аст ки мана хизмати шумо дам буданам и анаму давраи лайлию маҷнун буданам давраи ошиқӣ чӣ қадар и оилаи ман бечора айпишчи ман шарӯқам хӯрдагӣ буд лекин ишқи ҳақиқӣ бовар кунед мана пеши ишқи ҳақиқиро ҳеч гирифта наметавонад одаме ки баъди шароқ хӯрдан баъди падараш гуфтан баъд отказ мекунад ӯ қадар дӯст намедорад модар як ҷое буд ки ман мумкин аз ту даст мекашам ҳамин буд моменте ки гуфт ки агар ҳамро бигирӣ ман тамом ман модарате нестам ту модари ман ҳастӣ модари ман мемонӣ лекин манам духтарам аз ин расм қисса кунед ин расм як бор кани ҳамин устод кадомишан ина шумо ба фикри ман нами хоб бо вариант ба фикри ман ё инаи шабкадор ё ҳамон дута поён ё и шабкадор ё и фикри чи ҳамин агар он қошқав гирундаги вай набошад як бор хушрӯ нигоҳ хушрӯи гӯшош как нада клей кадаги аҳамият наметини бачаи баъзе шумо ози ман метуни як бор устода нигоҳ кунем ба расма нигоҳ кунем ишодравон акаи ма бечора касали буд касали ҳама даунам кади касали дауна ама бисёр як бовар мекунем и хел фаҳмидар ақл надора лекин тамоми рақсои ина ку цыганский мегуфти рақс ку меромад цыганский рақс мекард грузинский ама грузинский неге гап зада наметонист ақлш кам буд слухш бисёр зуд буд чихел менам ана касал шуд касал ягона додане ки дар ягон намуди санъат абсолютно 360 градуси противоположный санъат ана додани ман мансур кранавшик аёдам кран накор мекунад ҳозир ира нигоҳ мекунем мегӯм кошки ҳам кранавшик мешид соз оилик нағз мегирад и одил ман ҳозир сари овоз мегирад қатимо дар туё доирачӣ буд инам доирачӣ буд раҳмат дар консерт шумо дидагем консерта қатон буд одил ай ҳама хурдии мо одил ҳамин одил буд и солои ҳамун гуфти гапо ҳамун ҷавонимон солои ҷавонимон наштаги ija ҳам вақтое ки донишҷӯ буде мактаби миёна мехондед иҷада мактаби миёна мехондем ҳама охиро синфҳои 10 будам соли 80 ки дар ҳамун вақт нигоҳ кун устод и хеле ранги пири ма ягон кас надошт фақат унаму ки буд роли спрут да бузлаги чинум дошт Микеле Плачидо. Дим мада будами. Ана гиҷа ма ҳамун вақти ваздуш дисани вайкада хизмат мекардам. Ина ай чизи маълум аст. Стройбат будем туран. Хоб падарам ки устои ҳангар буд, як гандони экскаватора мана гиҷа мара шунон. Оҳани чиста оҳани нами экскаватор. иҷа ма вақти симида мехондам ноҳуда ма дар аъзои фарҳанги шаҳри мурак дар клуби ҳамон қишлоқмон ним сафка мара кор медидам ма симида мехондам 85 сум ойлик мегирифтам айри санад ма дар сими шашуми ма то сими ҳаштумира ма 4 надоштам круглӣ аълочи будам баъди ҳами сими 8 баъд саршид аскари мевардан ҳобизия мерадидам иҷа ма
дар мана котибои мана ҳама ҳукумати шаҳри нурак иштагем ва дар майдони ленини шаҳри нурак баромад кардистам бе тавлак бе ягон обиза дидем ки бе тавлак бе ягон тамбур баромад аккордеони холи кади иҷа ма дар хонаи маданияти иҷа ай институт мара сабуктӯш карда будам ҳамон бе астағфирулло ман иҷа мактаб мехонуму дар ҳама аъзои иҷа мактабхон сими даҳ манам чи мандалин иҷа мандалин иҷа ма специально роз қабил иҷа барои сурат буд ман иҷа роз қабилдум ки ё изо накашад иҷа ма анаму ҷинсое ки гуфтегу манам ҷинсое ки баъд иҷа манам мепӯшидем кай ба навбат мепӯшидем ҷинсора ки сурат дорад дар болои ҳамин чиза зоопарки шаҳри нурак шаҳри боби ҳайвонот ҳама набудагиш ба фикри молдам дар сурат дорам хоб устод ба ҳамин расма нишон додан як савол мехоҳам дар ҳамин зиндагӣ падар чӣ насиҳату маслиҳате ки гуфта будам ба шумо тозе дар гӯштон садо метиҳад ҳамин фақат гуфта будам ки сухани бемаънӣ нахӯн ва ҳофиз шида небошед бо бегум якумш ки ту ҳофизам нести китоб вай мекард вай одина ҳошиму зафар нозима менисанди мана мегум ки фақат агар бихоҳи ҳофиз шидан сухани хуби ҳо бихон ана мефаҳмем зинда бошед яъне ки панду маслиҳати падара ки гирифтагианд ва яъне ки дуошона гирифтӣ ва имрӯз муваффақ ҳастанд зинда бошед устод зинда бошед устод ташаккури зиёд барномаи навтаъсиса ШИНУ БИН як намедонам ягон ду ҷумла мо дам ягон чӣ мегӯем чӣ мекунем баъд тамошобинода мухлис ман орзуи шумо як орзуи яке ай орзуи мана шумо вай кардистен яъне ки такмил додистен ман як вақт бисёр ҳамин хел дар дили ман хел шиш ки ман бояд ки як токшоу кунам барнома кунам яке бисёр монеа шуд мада ман мехостам ки ҳамин токшоуи ман ҳамин хел ранги ҳам уҷада ҳам ханда бошаду баъзан ҳам ҷиддиам пурсем ай одамо ҳам хеле ҳамин мехостам и орзуи ман буд шумо ҳамин орзуи мара шумо дар асл нишон дестем ма ба кори мушкили шумо муваффақият мехоҳам ки ман на як бор манам мехоҳам ки бод ягон вақт таклиф кунед мара дар вақти ҳамун мара дар вақти сезонам таклиф кунед мара сезонда намеоем тона ягон чи баъд барноматуна баъди соати 12 шав монем мо туя тамом мекунем баъд мешинем чизо ҷамъ ай туи меорум чизо туи ай ҷамъ мемонем мехӯрем якҷоя зинда бошед устод ташаккур раҳмат ки қабул карден омаден моро хурсанд карден мо бовар кунед шахсан мо савол зиёд шумода тайёр карда будем накарда бошед чӣ қадар савол бад чӣ қадар савол зиёд кунем мо саволоя надодем боли сериал мекунем савол ба хотири сериал гуфтем баъд ба ӯ хотире ки шумо бисёр устод суҳбати гарм мекунед дига шумода мо ҳамин аз савола шумода метиҳем ба мешинем гӯш карда лаззат бурда ҳамун аз яъне ки аз ҷавоби манам бисёр сахт вобаста яъне ки ҷавоби мана шумо чӣ хел барои ки шуморо ҳозир ҳайрон кардан қаин бисёри саволора мо сезони туйда мондагӣ марҳамат марҳамат ҳамин чӣ мехӯрем ҳамун файрот як 4 кило гӯшта сирх карточка не 4 карточка болош да боша شود لبریز پیمانم مبین مشرقی دارد شوره بر بازار چایخانم مبین مشرقی دارد شوره بر بازار چایخانم همه سرگرمی صحبت اندر این دلی پر افسانم همه
سرگرم صحبت اندر این دهی پر افسانه میره به بازار جای خانه میکنیم لبریز پیمانه شوره بر بازار جای خانه اندر این دهی پر افسانه شوره بر بازار جای خانه اندر این دهی پر افسانه مهمانی برنامه ما بودن استاد سنگلی میرزویف. میکروی خود را در کامنت‌ها نویسید. Я вам музыку сыграю, силам бамаззаааа. Наливай чай, хочу чаю, вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, силам бамаззаааа. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайканы, что за жизнь без чайканы. ШИНУ БИН! ШИНУ БИН! Якум барнома Сангали Мирзоев! شدم مهمان بازی کسبی خوزی کسانی اینجا خوبت لبریز شرم است آرزر از گنج دور دادم بغم در جای خانت جای نوشی بزی تویانم بغم در جای خانت جای نوشی بزی تویانم خوش کرده نوشه از میالت چایش پیمانم چه خوش کرده نوشه از میالت چایش پیمانم میره به بازار جای خورم میکنیم لبریز پیمانم شوره بر بازار جای خورم اندر این دهی پر افسانه Hoje sexta vai sexta, чайкана и чудара, чтобы песня стала песня, вместе с нами напевай. Hoje sexta vai sexта, чайкана и чудара, чтобы песня стала песня, вместе с нами напевай. Чай, хана хана чай, чай, хана хана чай. Чай, хана хана чай, чай, хана хана чай. Мира бе мозок, чой хона, не будем лабрез паймона. Шура бар бозор, чой хона, اندر این دهی پر افسانه برنامه شینو بین با شما بودن استاد سنگلی میرزویف. شینو بین! شینو بین! She